Имрӯз 2 март аст ва дар охири ҳафтаи рӯзи корӣ нигоҳе меандозем ба таҳаввулоти Тоҷикистону ҷаҳон. Барои тақдими хабару гузоришҳо аз студияи марказии Радиои Озодӣ 15 дақиқаро дар ихтиёр дорем ва чун ҳамеша аз сархати мавзӯъҳои рӯз шурӯъ мекунем. Зиндагӣ дар вартаи хатар ва ё чаро сокинони баъзе аз манотиқи осебпазири Тоҷикистон хонаҳои хатарноки худро болотар аз амнияташон медонанд. Сабаби асосии ба марг дучоршавии шаҳрвандони мо ин ҳам ба тавсияҳои кумита ва дигар мақомотҳое ки вобаста ҳастанд барои огоҳии мардум гӯш наандохтани аҳолӣ аст. Сӯхтори маргбор, оташсӯзӣ дар табобатгоҳи мӯътодони шаҳри Боку ҷони дасти кам 24 нафарро гирифт. Ва марзи пуриздиҳом гузаргоҳи гумрукӣ миёни Ӯзбекистону Қирғизистон дар назорат ва танзими убуру мурури шаҳрвандон ба мушкил печидааст. Дар 2 рӯз як маротиба ба Қирғизистон рафта аз он ҷо косаву табақи чинӣ мебиёрам. Баъдан дар гузаргоҳи қирғизӣ 6 соат мунтазир мешавам. Хуб мешуд, ки гузаргоҳ бештар бошад. Марьям Шоева, кӯдаки 10-солаи тоҷик, ки дар паноҳгоҳе дар Ироқ қарор дорад, тариқи скайп бо пайвандонаш дар Тоҷикистон суҳбат кард. Муҳаммад Раҳим Шоев, бобои Марьям, рӯзи 2 март дар суҳбат ба Радиои Озодӣ гуфт, ки пас аз маълум шудани сарнавишти набирааш аввалин бор бо ӯ гуфтугӯ дошт. Ҳафтаи гузашта намояндагони Вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон ба пайвандони Марьям ваъда доданд, ки дар давоми 1 ё 2 моҳи дигар кӯдакро ба ватан бармегардонанд. Маркази обу ҳавошиносӣ ва Кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи Тоҷикистон хабар медиҳанд, ки таи 3 рӯзи оянда боронгариҳои шадиде кишварро интизор аст. Дар чунин ҳаво, ки эҳтимолияти фаромадани селу тарма ва лағзиши кӯҳпораро зиёд мекунад, аксари хонаҳо, ки дар минтақаҳои хатарзо бунёд шудаанд, осебпазиранд. Вале маскунони ин рӯстоҳо бо вуҷуди таҳдид ба ҷон намехоҳанд ба ҷои амн бикӯчанд. Ҳамкорони мо дар мисоли як чунин деҳа ба таҳлили ин мавзӯъ пардохтанд. Аз пеш ки омадагӣ аст ва таношон ки аст, аз ҳамин сабаб рафтанӣ нестанд. То ҳамин дараҷа шудагӣ аз шаҳр баръакс бар деҳаҳо омадасодиям. Муҳаммадулло деҳаи Қулпистаро дар назар дорад, ки зиндагӣ дар баъзе аз хонаҳояш дар вартаро мемонад. Мақомот борҳо аз мардум хостанд ҷони худро дар хатар нагузоранду ин ҷоро тарк кунанд, вале касе намехоҳад. Машғулият ба чорвову ба кишткорӣ ҳеҷ ҷо рафтанӣ нестанд. Ҳамин хуб як ҳодиса шавад чӣ бад? Мо хай худо аз худо талаб дорем, ки ягон воқеа нашававу мардум соғ саломат зиндагӣ кунанд. Соли гузашта осебпазирии 287 рӯстои кишвар дар баробари селу обхезӣ ва ярчро таҳқиқ карданд ва ба бештар аз 800 хонавода машварат доданд, ки ба ҷои амн бикӯчанд. Баръакс, баъзеҳо ба ҷойҳои осебпазир омадаанд. Пеш охи иҷоза набуд, хонаи баландию ҷариё. Пеш хонаҳо то инам болоя буд. Одам бисёр шуда, дига ҳам бір лағат кардан гирифтанд. Мутахассисон мегӯянд, нодида гирифтани тавсияҳои онҳо бо фоҷиа меанҷомад. Ва тибқи оморе ки ҳаст дар Кумитаи ҳолатҳои фавқулода, соли гузашта дар натиҷаи ҳодисаҳои табиӣ, яъне дар соли 2017, ки он ҳам ба 31 нафар шаҳрвандон ҷони худро аз даст доданд. Ин ҳам бошад, бештари онҳо дар натиҷаи фаромадани тарма ҷони худро аз даст доданд ва сабаби асосии ба марг дучоршавии шаҳрвандони мо ин ҳам ба тавсияҳои кумита ва дигар мақомотҳое ки вобаста ҳастанд барои огоҳии мардум гӯш наандохтани аҳолӣ аст. Беш аз 70% ҷамъияти 8 миллион нафарии Тоҷикистон дар рӯстоҳо зиндагӣ мекунанд. Ҳукумат дар гузашта садҳо хонаводаро аз манотиқи кӯҳии хатарнок ба ҷои амн кӯч додааст. Рӯ меорем ба мавзӯъҳои дигар. Субҳи имрӯз дар маркази шаҳри Кобул, дар минтақае ки аксари созмонҳои байналмилалӣ мустақарранд, ҳамлаи интиҳорӣ сурат гирифт. Тибқи гузоришҳо, бар асари он дасти кам 1 нафар кушта ва чанд тани дигар захм бардоштанд. Ин ҳамла дар замоне иттифоқ афтод, ки 2 рӯзи пеш раиси ҷумҳури Афғонистон мухолифонро ба созиш даъват кард. Ашраф Ғанӣ аз ҷумла пешниҳод намуд, ки Толибон чун гурӯҳи сиёсӣ эътироф шавад. Қодир Ҳабиб, ҳамкорам аз бахши Афғонистони озод, ҳамлаи имрӯзаро пайгирӣ дорад ва нахуст аз ӯ ҷузъиёти ҳодисаро мепурсам. бале, ҳамин лаҳза ки ман ҳамроҳи шумо суҳбат мекунам ва нимрӯз дар Кобул аст. ба асос тозатарин омори ки мо дар ихтиёр дорем аз ҳамлаи интиҳорӣ ки дар حومه شرقی شهر کابل رخ داده و در نزدیکی ادارات سازمان‌های بین المللی دقیقاً خواسته یک کاروان نیروهای خارجی را هدف قرار بده، حداقل یک غیر نظامی که گفته میشه یک طفل پایان‌تر از 10 سال است کشته شده و به گفته مقامات وزارت صحت افغانستان در این حمله حداقل 14 تن دیگر زخمی است و بیمان می رود که تعداد تلفات از این انفجار بالاتر برود. Ҳамон гуна ки дар болотар ишора кардем, Ашраф Ғанӣ ба гурӯҳи Толибон бидуни ҳеҷ як шарту шароит ба истилоҳ дасти сулҳ дароз кард, аммо зоҳиран ҷониби мухотаб то ба ҳол ҳеҷ вокуниш ё аксуламале нишон надодааст. Дуруст аст? دقیقا قسمی که شما گفتین، این حمله انتحاری به دنبال کنفرانس پروسه کابل رخ میده که در اونجا رئیس جمهور افغانستان یک سلسله از پیشنهادهایی را در ارتباط به صلح با طالبا ارائه کرد. طالبان در مورد این پیشنهادهایی که از طرف رئیس جمهور افغانستان به شمول به رسمیت شناختن این گروه به عنوان یک گروه سیاسی، آزادی زندانیان این گروه و دور ساختن نام تعداد از رهبران این گروه از فهرست های سیاه در جهان شامل است، تا هنوز در این مورد عکس العمل مشخص و روشن و رسمی از خود نشان ندادند. اما مقام های افغان و کسانی که در راه صلح کار میکنند، مسئولین شورای صلح افغانستان، اونا به یک شکل امیدوار و خوشبین به نظر میرسند از اینکه طالبان در قدم اول و به زودی این پیشنهادهای رئیس جمهور اشرف غنی را رد نکردند. اما باز هم منتظر میمانیم و صحبتی که ما داشتیم، تماسایی که خبرنگارای ما در محل با سخنگوی طالبان داشته، اونا گفتند که تا هنوز در مورد این پیشنهاد صلح که با اونا صورت گرفته یک موقف جدید اتخاذ نکردند. Бо сипос аз Қодир Ҳабиб, ки ҳозир шуд мавзӯъро ба мо шарҳ бидиҳад. Аммо шумо низ агар хостед, метавонед тафсилотро аз сомонаи мо cw.ozodi.org ва Озоди Видео Ютуб дарёфт намоед. Нигоҳе мендозем ба Русия. Президенти Русия Владимир Путин рӯзи 1 март дар паёми солонааш аз пешрафтҳои низомии кишвараш ситоиш намуда, афзуд, ки ин кишвар мушакҳои шикастнопазир истеҳсол кардааст. Ин изҳороти Путин, ки дар арафаи интихоботи президентии 18 март пахш шудааст, боиси сару садои зиёд шуда, баъзе коршиносон дар бораи эҳтимоли сабқати нави таслиҳотӣ ҳадс мезананд. Вале Амрико мегӯяд, ба мудофиа аз ҳар гуна таҳдид омода аст. Искандари Хоҷамирзода гузориш медиҳад. Ин навори силоҳи нави Русия аст, ки ҳамчун мушаки баллистикии байниқоравӣ бо номи Сармат ёд мешавад. Тасвири онро аснои паёми солонаи президент Владимир Путин намоиш доданд. Ӯ гуфт, ки мушак шикастнопазир буда, имкон дорад бо кӯлоҳаки ҳастаӣ ҳар нуқтаи оламро ҳадаф қарор диҳад. Сармат — это очень грозное оружие. Сармат фавқулода нерӯманд аст. Дар ояндаи наздик ягон низоми зиддимушакӣ наметавонад онро хунсо кунад. Путин аснои ироаи паёми солонааш дар Москав силоҳҳои нави стратегиро муаррифӣ кард, ки ба гуфтаи ӯ аллакай тавлид ва озмоиш шудаанд. Ӯ илова кард, ки хатти ҳаракати мушаки нави мустақар дар киштии зериёбӣ ғайри қобили ташхис буда, метавонад бо кӯлоҳаки ҳастаӣ мусаллаҳ бошад. Путин аз мардуми кишвараш даъват намуд, ки барои ин мушак номе пайдо кунанд. Это просто фантастика. Ин силоҳ садои баланд надорад, серҳаракат аст барои душман. Дар ҳоли ҳозир дар дунё силоҳе дар муқобили он вуҷуд надорад ва амалан шикастнопазир аст. Ҳамчунон мушакҳои болдори ҳаво ба замин тавлид шудааст, ки мадди парвози бидуни ҳудуд дошта, бо номи Кинжал зикр шудаанд. Ин мушак мисли шаҳоб дар пешорӯи ҳадаф зуҳур мекунад. А тем, кто на протяжении последних 15 лет Ба онҳое, ки тӯли 15 соли гузашта сабқати таслиҳотӣ пеш бурда, бо мақсади ақиб партофтани рушди кишвар ва аз ҷумла рушди низомии мо таҳрими ғайриқонунӣ ҷорӣ карданд, мегӯям: шумо бо сиёсатҳоятон мехостед таҳаввулоти кунуниро боз доред. Шумо ноком шудед. Уже свершилось. Сдержать Россию не удалось. Путин мегӯяд, ки Русия дар ҷавоб ба сиёсати Иёлоти Муттаҳидаи Амрико аз қабили тавсияи паймони НАТО ва рушди низоми зидди ҳавоӣ ин роҳро пеш гирифт. Ӯ меафзояд, ки Русия саъй намуд мухолифаташ ба ин сиёсатро рӯшан кунад. Никто по существу не хотел разговаривать. Амалан касе намехост бо мо суҳбат кунад, касе моро гӯш намекард. Послушайте сейчас. Аммо маълум нест, ки то кадом ҳудуд иддаои Путин воқеӣ мебошад. Дар як бахше Путин навори истифодаи мушаки Сарматро шарҳ дод, ки соли 2015 дар наворе дар Ютуб насб шудааст. Расонаҳои амрикоӣ аз мақомдорони ин кишвар иқтибос овардаанд, ки мушаки болдори ёдшуда фаъол нест, вале шореҳ Ян Вилямсон мутмаин нест, ки мушак ғайрифаъол аст. Ба фикрам, онҳо ин фановариҳоро рушд додаанд. Ба фикрам, онҳо мехоҳанд онро дар рӯ ба рӯи мо қарор дода, тарзи амали онро нишон диҳанд. Дар нишасти матбуотии Вазорати мудофиаи Иёлоти Муттаҳидаи Амрико сухангӯи Пентагон хонум Дана Вайт ба паёми президенти Русия тафсилоти зиёд надод. Барои мудофиа бар зидди ин мушаки ҳастаӣ омода аст? Ман мутмаинам, ки мо ҳар монеаи пеши роҳамонро хунсо мекунем. Ин силоҳ омодаи истифода аст ва ё Русия онро фақат озмоиш кардааст? Мо омодаем. Суханронии Путин дар арафаи интихоботи президентии 18 март матраҳ шуда, ба ақидаи баъзе шореҳон ҳадафи он паём ба раҳбарони хориҷӣ аст. Бо ишора ба рақибони эҳтимолӣ Путин таъкид кардааст, ки суханонаш ҷиддӣ мебошанд. Дар пай сӯхтор дар маркази эҳёгарии пойтахти Озарбойҷон, ки субҳи имрӯз ба амал омад, 24 нафар ҳалок шуд, се тани дигарро бо ҷароҳатҳо ба бемористон интиқол доданд. Мақомоти дахлдори ин кишвар сабаби аслии сӯхтору халал дар кори ноқилҳо унвон карданд. Вазорати ҳолатҳои изтирории Озарбойҷон мегӯяд, оташ хомӯш карда шуд ва ҷузъиёти бештари ҳодиса дертар эълон мешавад. Ва тавре шумо ҳам дар ҷараён ҳастед, дар остонаи сафари Шавкат Мирзиёев, президенти Ӯзбекистон, ба Душанбе чанд рӯзи охир пайҳам гузаргоҳҳои марзии ду кишвар боз мешаванд. Айнан чунин саҳна тақрибан ним соли пеш дар Қирғизистон низ буд. Он вақт баъди дидори Мирзиёев аз ин кишвар маҳдудияти убуру мурур тариқи гузаргоҳи марзии Достук бекор карда шуд, вале ҳоло зоҳиран ин гузаргоҳи гумрукӣ дучори мушкил шудааст, зеро қудрати назорат ва дуруст ба роҳ мондани рафтуомади сокинони ду кишварро надорад. Ҳамарӯза дар гузаргоҳи марзии Қирғизистону Ӯзбекистон ҳазорҳо нафар ҷамъ меоянд. Аксарияти онҳо бо борхалтаҳои бузург ба ин ҷо омадаанд. Онҳо тоҷироне ҳастанд, ки аз бозори Қарасӯи Қирғизистон ба Ӯзбекистон мол мебаранд. Як тиҷорати хурд боз кардаам. Дар 2 рӯз як маротиба ба Қирғизистон рафта, аз он ҷо косаву табақи чинӣ мебиёрам. Баъдан дар гузаргоҳи қирғизӣ 6 соат мунтазир мешавам. Хуб мешуд, ки гузаргоҳ бештар бошад. Масъули гузаргоҳи марзии Достук мегӯяд, маҳз ҳамин тоҷирони хурд сабаби танба задани мардум дар сарҳад мешаванд. Гузаргоҳи Достук дар як рӯз тавони қабули 7000 нафарро дорад, вале ҳар рӯз ба ин ҷо то 12 000 одам меояд ва таҷаммӯи онҳое, ки мехоҳанд аз марз бигзаранд, пайваста меафзояд. Вале сокинони маҳаллӣ, ки ҳамарӯза марзро убур мекунанд, мегӯянд, танба задани мардум ба нафъи масъулон аст. Аз ин рӯ барои роҳандозии қонунии убуру мурури сарҳад ҳеҷ иқдоме нишон намедиҳанд. Бар ивази пул онҳо барои убури бенавбати марз иҷозат медиҳанд. Нақлиёт нархи алоҳида дорад, роҳгузар нархи дигар. Асосан ин корро миёнаравҳо мекунанд. Онҳо 300 сом талаб мекунанд. Коррупсия рушд мекунад. Моҳи сентябри соли 2017 Ӯзбекистон маҳдудияти убури марз бо Қирғизистонро бекор кард. 85% убуру мурури марз миёни ду кишвар тариқи гузаргоҳи Достук анҷом мешавад, ки дар он дар як вақт 10 утоқи гумрукӣ фаъол мебошад. Умедворем, бо дидани ин навор мақомоти Тоҷикистону Ӯзбекистон иқдомҳои рӯз ирдаст хоҳанд гирифт, то дар гузаргоҳҳои марзии ин ду кишвар чунин танбашавӣ ба вуҷуд наояд, зеро яқин аст, ки хоҳишмандони рафтуомади сокинони ду тарафи марз ба меҳмонии ҳамдигар, ки бархеҳо на танҳо пайванди дӯстӣ, балки хунӣ ҳам доранд, зиёд хоҳад буд. Ҳафтаро дар ҳамин ҷо ба поён мерасонем. Ташаккур барои ҳамроҳӣ. Худо нигаҳдор.